ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо барои шумо хабарҳои тозатарин ва муҳими имрӯзаро аз ҷаҳони варзиши ММА пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайк аз зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Ва пеш аз саршавии видеоролик як чиза мехоҳам ба диққати шумо расонам ки TikTok, Twitter ва Facebook-ро айни ҳол дар Россия маҳкам карданд ва эҳтимоли зиёд аст ки навбати YouTube и Instagram бошад. Аз ҳамин хотир ба саҳифаи расмии Telegram мо обуна шавед, то мо якдигарро гум накунему дар алоқа бошем. Ссилкаи Telegram дар описанияи видео ва комментария закрепшуда қарор дорад. Нейт Диаз мехоҳад бо Дастин Порье муҳориба кунад. дар ин бора дар саҳифаи расмии Твиттери худ Нейт Диаз чунин нависонд: ман ба ҷанги охирони худ дар UFC омода ҳастам. Дана ин ҷавон мегӯяд ӯ низ омода ҳаст. Пас биё ин муҳорибаро ташкил кунем. Ҳамчунин ӯ боз чунин нависонд: ман омодаам ба ҷанг, аммо UFC маро ба қафо кашида истодааст. Барои чӣ? Хотиррасон мекунам ки Дастин Порье пас аз бо Чарлз Оливейра муҳориба кардан ба майдон барнагаштааст. Ҳам акнун ҷавоби Дастинро интизор мешавем. Хуб дӯстон, дар зери видео фикратонро оиди ин муҳориба нависед. Диаз versus Порье. Барои шумо ин муҳориба шавқовар аст? Топови ҷанговари вазни нимёнаи ташкилоти UFC Хорхе Масвидал, ки дирӯз дар муҳориба бо Колби Ковингтон бо қарори яковозаи доварон аз Колби шикаст хӯрда буд, дар бораи нақшаҳои ояндаи худ ҳарф зад. Ягона чизе ки айни ҳол муҳим аст, ин ба толори варзишӣ баргаштану машқ кардан мебошад, формаи хубро соҳиб шудану ба гирду атроф назар кардан ва пас аз 3-4 моҳ масъалаи рақиби навро ҳал кардан. ҳозир бошад, барои ман вақт лозим аст, ки ман майнаи сари худамро тоза кунам, на барои оне ки ин маро шикаст дод, аммо ба ин гуна ҳайвон бой додан ин албатта шармандагист, гуфт Хорхе Масвидал. Албатта дӯстон, оиди ин муҳориба ман чӣ гуфтаниям? Шахсан ман худам мухлиси Хорхе будам, аммо ин варзиш аст. Ҳамон нафаре ғолиб мешавад ки ақлашро кор фармояду зиракиро аз даст надиҳад. мухлисони Колби агар дар шабакаи мо бошанд, ҳаматонро бо ин ғалаба табрик мекунам. Шумо низ дар комментария нависед, ку бинем чанд нафар мухлиси Колби аст. Блогер ва мушзани шинохтаи амрикоӣ Ҷейк Пол оиди муҳорибаи гузашта чунин гуфт: мо аллакай медонем ки Конор Диазро шикаст дода наметавонад. айни ҳол байни Конор ва Масвидал муҳорибаи хуб шуда метавонад. имконият 50-50 аст. эҳтимол нокаут низ шавад. ҳар ду инҳо зарба зада метавонанд. Колби Ковингтон баъд аз турнири UFC 272 чунин муроҷиат кард: акнун ман шоҳи Майами мебошам. Хорхе бошад, ин шаҳрро бояд тарк кунад. ӯ бояд ҳар чӣ зудтар тарк кунад, вагарна ман ӯро боз пора мекунам. боз як ғалабаи дурахшон дар корномаи ман. Ман куни Хорхеро аз раунди аввал то дақиқаи 25 дарондам ва ман ҳатто омода будам ки 5 дақиқаи дигар бо ӯ набард кунам. ҳамчунин ӯ пас аз ин муҳориба ҷанговари дигари толори варзиши ATT Дастин Порьеро ба муҳориба даъват кард. биё инро ташкил кунем бро. ӯ гуфта буд ки омода аст. Пас биё инро ташкил кунем. дар шабакаҳои иҷтимоӣ лақидан бас аст. агар ман дар назди васоити ахбори омма чизе гӯям, баъд мебароям ва инро исбот мекунам. ман дар гуфтаҳои худам иқрор мешавам. ба мо қафаси UFC ҳатто лозим нест. мо дар куҷое ки набошад метавонем набард кунем, дар боғ ё дар кӯча, дар куҷое ки набошад. шарти асосии ман ин аст ки муҳорибаро тамоми ҷаҳон бинад ва аз ин роҳат кунад, гуфт Колби Ковингтон. реаксияи Дастин Порье дар ин муҳориба дӯстон чунин буд. Дастин баъди муҳориба дар саҳифаи расмии Твиттери худ чунин нависонд: латтай кунтозакунак. албатта ин гуна сухан рондани онҳо хуб нест дӯстон, аммо ин гуна сухан рондану муҳориба нишон додан ин вазифаи онҳост, чунки аз ин гуна суханҳо онҳо пул ба даст меоранд. хотиррасон мекунам ки Дастин Порье дар вазни сабук қарор дорад, аммо ба вазни миёна гузариш кардану бо Колби муҳориба кардан имконпазир мебошад. аз ҳамин хотир агар босси UFC Дана Вайт муҳорибаи Колби ва Дастинро ташкил кунад, ман ҳайрон намешавам. ба фикри шумо чӣ дӯстон? дар зери видео нависен ки агар ин муҳориба баргузор шавад, ба фикри шумо кӣ ғолиб мешавад? мо бошад мегузарем ба хабари асосии видео. президенти ташкилоти Eagle FC Шамил Зауров оиди баргузор нашудани муҳорибаи асосии турнири Eagle FC 47 миёни терминатори тоҷик бо Александр Шторм дар мусоҳиба бо журналисти рус Игор Лазонин ҳарф зад. суханҳои Шамил Зауров: чӣ гуна ки қайд кардам, ман Раҷабалиро огаҳ карда будам, аммо Саша гуфта буд ки ӯ барқарор шуда наметавонад. ӯ ҳатто ба мо ва ба ҳамагон ин гапро гуфта буд. ӯ ба таври максималӣ ҳаракат мекунад, то ки муҳорибаро то охир аз даст надиҳад ва дар ҳақиқат то охир ҳаракат мекард. ӯ машқу тамрин мекард ва омода мешуд. мо ҳатто пеш аз ин ба ӯ гуфта будем, то агар ҷароҳат дошта бошӣ, ту ба мо бигӯ, мушкилӣ нест. мо метавонем ба дигар вақт гузаронем ё ин ки ягон кори дигар, шояд ба ягон муддати хуб. мо ҳама хуб медонем ки ӯ ҳамин тобистон бо Магомед Исмаилов муҳориба дорад. мо метавонем интизор шавем, ҳеҷ гапе нест. аммо ӯ мегӯяд ман ба таври пурра ин муҳорибаро мехоҳам. ӯ ҳатто худи ҳозир мегӯяд ки ман муҳориба кардан мехоҳам. ман барои камарбанд дар ташкилоти худамон набард кардан мехоҳам. аз ҳамин хотир ӯ ба таври максималӣ ҳаракат мекард. мо хуб медонем ки ӯ дасташро шикаст аст. ҷароҳат ҳамеша ин гуна намешавад. Фаридун бошад, шояд омода мешуд.
шояд ин гуна муҳорибаро интизор буд, шояд камтар ғазабнок шуда бошад. ӯ дарҳол ба эҳсосот дода шуда фикрашро баён кард. инро ҳатто мо интизор набудем. баъд Игор Лазорин гуфт ки калимаи воздух барои Шлеменко на он қадар хуб буд аз тарафи Фаридун. дар ҷавоб президенти Eagle FC Шамил гуфт ки намедонам, шояд ӯ ин муҳорибаро гарм кардан мехоҳад. ба ҳар ҳол ӯ омода шуда истода буд. мо бар ивази ӯ ҷанговар дорем. чӣ гунае ки набошад, мо медонем ки Даврен ва Хирамагомедов онҳо захиравӣ буданд. кадоме аз инҳо ғолиб мешуд, албатта довталаби асосӣ мешуд, чунки Даврен қаҳрамони пешинаи муваққатӣ аст. ба Хирамагомедов бошад лозим нест. ӯ дар дараҷае қарор дорад ки дар ҳама ҳолат барои камарбанд метавонад набард кунад. аз ҳамин хотир ӯ аз муҳорибаи пешин инро мехост, даъват мекард. ҳатто ҳардуи онҳоро дар якҷоягӣ даъват карда буд, гуфт Шамил Завуров. шахсан худи ман дӯстон ба гуфтаҳои Шамил Завуров розӣ нестам, чунки ӯ дар як ҳолат гуфт ки мо метавонем интизор шавем. албатта ташкилот барои муҳорибаи тамошобоб ва беҳтарин ҷароҳати варзишгарро нигоҳ накарда интизор шуда метавонад. аммо ҷанговаре ки дар формаи варзишӣ қарор дорад, пас ӯ бояд ҷанговари ҷароҳатдоштаро интизор шавад? ин нодуруст аст. ин аллакай нописандӣ нисбати варзишгарон ва чемпиони ташкилот мебошад. бе ин ҳам ҷанговари тоҷик ба мисли Фаридун ва дигар ҷанговарон дар як сол як муҳориба баргузор мекунанд. бояд ин гуна набошад. варзишгари касбӣ дар як сол на кам аз 3-4 муҳориба бояд баргузор кунад. аммо чӣ илоҷ? ин фикри шахсии ман буд дӯстон. шумо низ метавонед фикри шахсии худатонро дар зери видео нависед. ин буд хабарҳои тозатарин аз ҷиҳони ММА. ҳатман лайк азер кунед дӯстон. наход дӯстон ҳамин қадар мо барои шумо меҳнат кунем, як лайк мондану дар зери видео комментария нависондан барои шумо мушкил бошад. видеоҳои моро зиёда аз 6-7 ҳазор тамошо мекунанд. нахо аз миёни 6-7 ҳазор нафар 1000 лайк нагирад. камтар фаъол бошед дӯстон. мо бе дастгирии шумо пеш рафта наметавонем. раҳмат ба нафароне ки моро дарк мекунанду дар ҳама ҳолат бо мо ҳастанд ва моро дастгирӣ мекунанд. худатонро эҳтиёт кунед то барномаи навбатии Чӣ гап? Хайр.